ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони ютуб канали мо Насим ТЖ. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар, имрӯза навор дӯстон хонаҳои фурӯшӣ фақат аз шаҳри Душанбе мешаванд. Нархҳояшон аз 150 000 сомонӣ сар мешавад. имрӯз 14 марти соли 2025 мебошад. дӯстон 1000 рубли русӣ баробар ба 125 сомонӣ мебошад. ва агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаи мо 911 32 43 44 суратоша ё ки видеоша дар ватсап роҳӣ кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. ва дӯстон гуфта намонад ки мо телеграм канал шудаги ҳастем бо номи Насим ТЖ. аз ҳаматон хоҳиш мекунем дар телеграм канали мо бидороен подписатсия кунед, чунки аз ӯ канал ҳамарӯза аз нарху навои хонаҳои фурӯшӣ бохабар мешавед. лайкҳоро бизанед, ба ҳаматон тамошои бо фароғат. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза ки хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ҳастанд. якумин хонаи фурӯшии дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, деҳоти Чимтепа ва маҳаллаи Қаҳрамон. хона аз 8 дар хона иборат буда ва дар 5 содиқ замин ҷойгир шудааст. хона гуфтем дӯстони азиз дуэтажа ҳаста, якта подвал дорад, подвали калон. оби свет мушкилӣ нест, теғ паспорт дорад. нақша 1 миллион 800 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, дар наздикии хона мактабу магазину больницаву садик ҳастай. ва дӯстони азиз, рақамҳои ватсаби соҳиби хона 901 109 445 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва кӯчаи Сурхоб гуфтагиай. 4 дар хона ҳастай, якто калидори калон дорад. масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. дӯстони азиз, хона ремонтҳои нав, гирду атрофаш маҳкам, ҳуҷҷатош 100% ҳастанд. нархи хонара 1 миллион 100 000 сомониш мегӯяд, яъне ки $100,000 мегӯяд. касоне ки дӯстони азиз аз ноҳияи Исмоили Сомонӣ хонахар бошед, 4 дар хона гуфтем ва 3 сотиқ заминай. оби свет мушкилӣ нест. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 985 85 10 78 қади ватсап дорад. тариқи ватсап дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, аз тарафи подписчиҳо якта квартираи фурӯшӣ равон карданд, яъне ки дар ноҳияи Файзобод мебошад. маълумота бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, яъне ки квартираи фурӯшӣ ҳастед, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, гуфтагия ки дар даруни райони ноҳияи Файзобод мебошад. духонагара гуфтагия ки сехонага кардаги ҳастем, 80 квадратни метрай. маълумоти правдаги нестай дӯстони азиз. нақша 350 000 сомониш мегӯяд, муомилаи хуб дорад, яъне ки савдо дар назди ҳамин хона, дар даруни хона. илтимос ба телефон қади савдо накунед. ба ҳама чизу чорааш қади дар ҳамин навор шумо чизе ки мебинед дӯстони азиз, мисол шифонерай, қолинай, ҳама чизуш қади чизу чорааш қади фурӯхта мешавад ҳамин хона. метавонед дар рақамҳоро экранамда 872 41 06 06 қади муроҷиат кунед. ва гуфтагия ки дар наздикии хона мактабу магазину больницаву метпункт, хулоса ҳамин чизо ҳастай. бародари азиз, марҳамат метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон, касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ранги инами бародармон камера карда дар ватсап муроҷиат кунед. қати маълумотҳои пурраш дар наврои оянда иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсаби мо 911 32 43 44. марҳамат дӯстон, ҳамаи шуморо интизор ҳастам. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур. хона дар 9 километр, 3 сотиқ заминай ва 3 дар хонай.
об свет мушкилӣ надорад, камбудӣ нест. Гуфтагии ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. Ва дӯстони азиз, гуфтагие ки аз Шохрох 200 метр боло дар кӯча ҳастай супермаркет, яъне ки супермаркети Дирам ва Ёвар ҳастай. Садиқ ва мактаб ҳам ҳастай. Уқад дур нестай. Гуфтагие ремонтҳош нопурра, атрофи хона се тараф маҳкам. Нархи ин хонара 465 000 сомониш мега. Рақамҳо барои тамос 911 13 45 43. Ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшимон, яъне ки сурати соз гирифтагӣ нестай. Агар ки маъқул донишида боша, ҳамин якра занг мезанед, ҳамаи маълумоташа ба худтон медаҳад. Хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино ва гуфтагие ки чортуди поён. Ҳамин қишлоқа, яъне ки охири хона ҳамин хонаҳай. Дар хонаҳай дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Нархи хонара 275 000 сомониш мега. Гуфтагие ки нархи охириша, дигар 1 сомон арзон намешавад. Марҳамат, метавонед дар рақамҳои рӯи экранда 38 22 24 80 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳед ки дар эълон бимонеша, яъне ки марҳамат, рақамҳои ватсаби мо дар экранҳои шумо монаган 911 32 43 44. Дар ватсап суратоша ё ки видеоша қатъи маълумотҳои пуррааш равон кунед, реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро бозед, раҳмати калом барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад дар Чорбоғ. аз пости Чорбоғ то хонара 2 километр дур мебошад. Дар хона як то хонаи 6, яъне ки 6 ба 3 дорад. Хулоса дӯстон, 5 сотиқ заминай, документош, техпаспорт, ҳама чиз дорад, об ҳам дорад. гуфтагии дӯстони азиз ки боз сохтмони пешина дорад, чӯбу тахтаи бисёр дорад, тиреза, 2 бочкаи калон дорад, яъне ки бочкаи яктонага, падарка. Гуфтагиай ҷош ҷои зурай, ай мактаб, садиқ масҷид 100 метр дурай. Срочно фурӯшӣ ё алиша мешавад ба сексия ё ҳавлӣ. Касе говкун бошад, яъне ки ҷои беҳтаринай. Гуфтагӣ як то тапчани 2.5 ба 2.5 қатиш ҳастад. ва дӯстон, гуфтагие ки ба назди хона маршруткаи 3412 меравад. бо таксиҳо поёнаш 52 27 26 88 19 79. Автобуси 3-4 мегузарад, терминали Чорбоғда наздикай. Нархшаи 350 000 сомониш мега. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ ҳастай. хона ремонтҳои замонавӣ, яъне ки сохтмонаш навай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута 4. 3 дар хона, масоҳати заминаш 1 сотиқ заминай, яъне ки дар 1 сотиқ замин сохта шудааст. нархи хонара дӯстони азиз 345 000 сомониш мега. гуфтагие ки бо 3 дар хона ва 1 сотиқ замин срочно фурӯшиай. дар бораи обу светиш ҳечи гуфтагӣ нестай. дӯстон, касоне ки маъқул донишида бошад, метавонед дар рақамҳои рӯи экранна 987 12 33 83 ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. хона айни ҳол коробка мебошад, бо семиблоқати бардоштагии 3 дар хона, масоҳати заминаш 4 сотиқ заминай. нархша гуфтагии 245 000 сомониш бугӯ. боз камтарак дигар савдо мешавад, савдо дар назди ҳамин хона. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 980 88 82 65. марҳамат, бордоро дар тамос бароед. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастай, яъне ки Дачай гуфтагӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Зарафшон,
қишлоқи Гиждалаобод. خب 8 сотиқ заминаи 3 дар хонаҳои оби свет дора пешти мости гаи тарафи Зарафшон қишлоқи Гиждалаобод аз роҳи калон 1.5 километр дур астай. алиша мешавад ба ягон квартира. нархи ин хона бошад 380 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 93 300 16 16 хади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, даҳумин хонаи фурӯшиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, маҳаллаи Гулдарада мебошад. ду дар хонаҳай 4 сотиқ замин хона шкатурка кардагиай, яъне ки айни ҳол хона коробка мебошад. тирезаҳо часпондагӣ ҳастай, дароз часпондагӣ нестай. 4 сотиқ замин срочна фурӯшиай, нарша 150 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат бо диққат тамошо кунед, яъне ки маълумотро гӯш кунед. рақамҳо барои тамос 073 15 47 47 хади дар тамос бароед. дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшион аст. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ. 3 дар хона мебошад ва дар 7 сотиқ замин сохта шудааст. хулас гуфтагие ки дӯстони азиз, хонаҳои пешина ҳастанд, қадима ҳастанд. кадиме ки харидор бошад, нарша 290 000 сомониш мегӯяд. срочна фурӯшӣ. рақамҳо барои тамос 902 20 23 15 хади метавонед муроҷиат кунед. боқӣ сарбаланду хонаҳо обод дошед шербачаҳо. раҳмати калон барои дастгиритон миннатдорам аз ҳамаатон. дастгири шумо пештармоз. худованд нигаҳбонтон бошад.